17 март дар доираи сафари расмии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар Федератсияи Русия дар толори қасри Кремл маросими маҷозии оғози сохтмони ду иншооти муҳими иҷтимоӣ ва гуманитарӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. Дар маросими оғози бунёди театри давлатии драмавии русӣ ба номи Владимир Маяковский ва маркази байналмилалии таълимӣ барои омӯзиши кӯдакони балояқат дар шаҳри Душанбе аз маҳалли сохтмони иншоот раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва муовини сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон Дилрабо Мансурӣ оид ба омодагӣ ба баргузории маросим гузориш доданд. Хочу поблагодарить всех коллег за проделанную работу и, разумеется, всего доброго, успехов разрешаю. бо розигии сарони давлатҳо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва муҳтарам Владимир Путин барои бунёди театри давлатии драмавии русӣ ба номи Владимир Маяковский ва маркази байналмилалии таълимӣ барои омӯзиши кӯдакони болояқат дар шаҳри Душанбе санги асос аз ҷониби раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва дигар шахсони масъули дуҷониб гузошта шуд. Сарони ду давлат ва дигар ҳозирин маросими гузоштани санги асоси ин ду иншооти муҳими соҳаҳои фарҳанг ва маорифро дар мониторҳои калон дар қасри Кремл мушоҳида намуданд. қобили зикр аст ки оғози сохтмони ин ду иншоот боз як нишонаи тавсеяи бомароми робитаҳои гуманитариву фарҳангии Тоҷикистону Русия мебошад.